салом дӯстон, чанд рӯз боз яке аз мавзӯи асосии харидории дастаи Ньюкасл аз ҷониби фонди сармоягузории давлатии Арабистони Саудӣ мебошад. Ҳар дастае ки якбора бой мешавад, дар талоши ҷалби беҳтаринҳо хоҳад шуд. Ин ҳолати муқаррарист, аммо гап сари он меравад ки бояд як нафари муайяне бошад, то аввалтар аз дигарон ба даста оварда шавад. Баъд аз омадани ӯ ҷалби дигарон осонтар мешавад. Ӯ як раҳнамо мешавад, то маблағи бузург дуруст истифода шавад. Ҳамаро шоҳзодаи ин кишвар Муҳаммад ибни Салмон идора мекунад. Пул ба Ньюкасл омад. Ҳамакнун шахсе лозим аст ки дар ҷалби бозингарон барои расидан ба ҳадафҳои асосӣ кӯмак расонад. Гап сари структураи муайян меравад. Аввалтар аз ҳама даста бояд дарк кунад ки ба кадом самт равон мешавад ва бо кадом шева рӯи бузурги худро оғоз мекунад. Пеш аз ҳама мураббӣ лозим аст. Мо имрӯз дар бораи номзади арзанда ба мақоми сармураббии Ньюкасл гап мезанем ва хабарҳои дигар ҳам дорем. Ньюкасл якбора ба мураббиёни беҳтарине ки дар ҳамин шабу рӯз дар дастаҳои дигар кору фаъолият доранд таваҷҷӯҳ накард. Онҳо пеш аз ҳама барои ҷалби он сармураббиёне ки айни ҳол бекоранд талош мекунанд. Байни ҳамаи онҳо Антонио Конте барои шайх шахси аввал аст. Мутахассисе ки таҷрибаи олии қаҳрамон кардани дастаҳоро дорад. Ӯ дар аввалин мавсими ба Челси рафтанаш лондониҳоро қаҳрамони Англия кард. Қабл аз ин дар Ювентус ҳеҷ кас бо дастаи ӯ мубориза бурда наметавонист. Барои Интерро баъд аз 11 сол чемпион кардан ба Антонио Конте танҳо ду мавсим кифоякунанда буд. Дар баробари мураббии хуб будан Антонио Конте аз нуқтаи назари хислату рафтори инсонӣ шахсияти фарқкунанда аст. Ӯ тақрибан дар ҳамаи дастҳое ки кор мекард бо ҷангу ҷанҷол аз онҳо мерафт. Муносибати Канте бо роҳбарияти ҳар даста тезу тунд буд. Агар бо гапи Канте гӯш наандозанду бозингарони мехустаашро нахаранд, мутахассиси итолиёвӣ метавонад беандешаи зиёдӣ дастаро тарк кунад. Мавсими гузашта ӯ мехост он футболбозоне ки дар Интер ҳастанд нигоҳ дошта шаванд ва чанд бозингари дигар харидорӣ гарданд. Аммо роҳбарияти Интер андешаи дигар дошт. барои ҳамин Антонио Конте як саҳар хеста бидуни гуфтани сухане аз шаҳри Милан рафт. Дар баробари Конте дар бозори мураббиён айни ҳол Зидан ҳам бекор аст. соҳибмулки сарватманди Ньюкасл метавонад Зинединро ҳам ба даста ҷалб кунад. ва аммо ӯ таҷрибаи кор ғайр аз Реал дигар дар ягон ҷо надорад. яъне танҳо дар ҷои кору фаъолият дошт ки онро хеле хуб медонад. Ньюкасл проекти нав аст. ин ҷо ҳамаашро аз сифр оғоз кардан лозим мешавад. агар Конте сармураббии нави Ньюкасл шавад, мо баргаштани ӯро ба премер-лигаи Англия мутаваҷҷеҳ мешавем. бо кору фаъолияташ дар Челси ӯ тавонист бисёриҳоро дар ҳайрат гузорад. ҳатто гуфта мешуд ки дар премер-лигаи Англия бо чунин шаклу шева ягона нафаре ки бозӣ мекунад мутахассиси итолиёвист. футболи хусаи ӯ боз метавонад як дастаи дигарро ба қуллҳои баландтарин расонад. як ҷиҳати дигари масъалаам ҳаст. Антонио Конте мураббие ҳаст ки бо Лигаи чемпионон қаҳрист. Лигаи чемпионон мусобиқаи ӯ нест. дар бонуфтарин чемпионати бошгоҳӣ Антонио ҳамеша ноком аст. барои ҳамин ҳам метавон ба хулосае омад ки мулкдорони арабӣ дастаи Ньюкасл аввалтар аз ҳама хоҳиши ба даст овардани футболи Англия ҳастанд, пас он ба тасхири Аврупо мебароянд. тасарруфи Англияро Конте оғоз мекунад, пас он сарлашкари нав барои гирифтани Аврупо даъват мешавад. Эден Азаро метавон расман ба қатори футболбозони шишагӣ намроҳ кард. аз майдони футболӣ дида ин бозингар дар шифохона бештар шабро ба рӯз меорад. дар бозии дар нимниҳоии Лигаи Миллатҳо бар муқобили тими миллии Фаронса вингери 30 сола боз осе бардошт. аҷоибои кор дар он аст ки Азар дар мавсими ҷорӣ ягон бозиро аз ибтидо то интиҳо нарасондааст. шумораи зиёди осебҳои ӯ боиси он шуданд ки ба футболбози мазкур дар Мадрид дигар умед надоранд. мухлисон пас аз мавсими якуми ӯ дар Реал аз Азар рӯй гардонданд. дар баробари ин ақаллияте ҳастанд ки ба Азар то ҳол бовар доранд. як амали хубаш дар майдон боиси хурсандии онҳо шуда ба баргаштани формаи қаблии ӯ бовар доранд. аммо дар бозии минбаъда Азар дар майдон нопадид мешавад ё осеб мебардорад. истоди духтурони Реал дар алоқаи доимӣ бо ҳамкоронаш аз мунтахаби Белгия қарор доранд. то кадом ҳад ҷиддӣ будани осеби Азар маълум нест. дар ин бора каме баъд хабар дода хоҳанд шуд. маҷалаи France Football 30 номзадро барои гирифтани ҷоизаи туби тиллоӣ муайян кард. ин футболбозон ба 6 панҷгона тақсим шуданд. дар қатори 30 номзад футболбозоне ки аз дигарон фарқкунанда буданд ҷо гирифтанд. инҳо Месси, Роналдо, Левандовски, Донарума, Холланд, Неймар ва Мбаппе мебошанд. дар қатори 30 номзаде ки аксарашонро футболбозони саршинос ташкил медиҳанд, бозингароне во мехӯранд ки ба доираи зиёди мухлисон шинос нестанд. аз ҷумла Жерар Морено аз Виллареал дар қатори номзадон аст. ӯ дар мавсими гузашта ҳам дар Ла
Лига ва ҳам дар Лигаи Аврупо бозии олӣ нишон дод, аммо маълум аст ки Морено ҷоизаро намегирад. Ҳамчунин дифоъгари Милан ва мунтахаби Дания Симон Кьерам дар қатори 30 номзад ҷо гирифт. Чанд бозингар аллакай атрофи туби тиллоӣ ибрози андеша карданд. Месси аз зумраи онҳост. Ҳамлагари мунтахаби Аргентина ва дастаи ПСЖ дар мусоҳиба бо маҷаллаи France Football чунин гуфт: бешаку тардид дар байни ҳамдастогони ман бозингароне ҳастанд ки ман ба онҳо овози худро медодам. Инҳо Неймар ва Мбаппе мебошанд. аз ҷониби дигар футболбозоне буданд ки маҳорати олии инфиродӣ нишон дода ба натиҷаҳои беҳтарин расиданд. Инҳо Левандовски ва Карим Бензема ҳастанд. гузашта аз ин набояд фаромӯш кард ки ғалаба дар Лигаи Чемпионҳо, Копа Америка, Чемпионати Аврупо ва Лигаи Аврупо қадру манзалати бузург дорад, гуфт Лионел Месси. маросими ҷоизасупории туби тиллои рӯзи 29 ноябр дар театри Шаттл дар шаҳри Париж баргузор мешавад. ёдора мешавем ки соли 2029 туби тиллоӣ ба ягон бозингар дода нашуд. ташкилкунандагон инро ба вазъи нохуби олам вобаста ба бемории коронавирус арзёбӣ карданд. ин ҷоиза бисёр муҳокима мешавад ва мо онро қариб ҳар рӯз пайгирӣ мекунем. имсол 2 ҷоиза супорида мешавад ва яктои он аниқ моли ҳалоли Роберт Левандовски хоҳад буд. лекин дуюмашро ҳам бисёриҳо ба ӯ лоиқ медонанд ё мехоҳанд Жоржино онро соҳиб гардад. фикр мекунам шумо ҳам дарк кардед ки ин гурӯҳи одамон чӣ ҳадаф доранд. шумо киро арзанда медонед? дар комментария нависед ва исбот кунед ки чаро номзади шумо арзанда аст. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки ҳаҷоткории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо буд Муҳаммад Гайров. хай дар паноҳи Аллоҳ.